салом дӯстон, хабари фаврӣ ин аст ки дастаи эронии насоҷӣ расман ба дастаи Истиқлол дархост равон кардааст то ин ки Амадони Камоловро ба онҳо фурӯшанд. Умуман ду клуби премер-лигаи Эрон ба футболбози тоҷиқ мароғ зоҳир карданд ки дигараш Персеполиси Ваҳдат Ҳанонов мебошад. Ғайр аз ин, дастаи гурҷии Динамо Батуми ба бозингари бо маҳорати Истиқлол ва тими мунтахаби Тоҷикистон ҳавасманд мебошад. Ҳоло футболбоз бо дастааш дар Туркия қарор дошта ба мавсими нав мебинад. Бисёр ҷолиб аст ки Амадони пешниҳоди кадоме аз ин дастаҳоро қабул мекунад. Умуман ӯ равад ба хориҷа ё ин ки дар Тоҷикистон боқӣ монад. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Андешаҳои худро дар комментария нависед ва малол набошед лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро чанд рақобатҳои ҷолиб интизор мебошанд. Манчестер Юнайтед дар Кубоки Англия вомехӯрад бо Ноттингем. Интер ки ҳамаро аз сар роҳаш пуф карда истодааст, дар майдони худ Аталантаро пешвоз мегирад. А дар Кубоки Испания Атлетико ки дар бозии аввал мағлуб шуд, кӯшиш мекунад ин навбат бар зидди Атлетик ғолиб барояд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мағлубшудагони дигар аз даври панҷуми ҷоми Англия агар дар 2-3 рӯз ғам аз дил бароранд, Лутон Тауни бечораро 2-3 ҳафта зарур аст то ба худ биёяд. Ин дастаи навкори премер-лигаро Ман-Сити чунон шатакаш кард ки на дигар варзишгоҳи худӣ фоида карду, на додзании мухлисонаш ба додашон расид. Лутон агар дар бозӣ 14 зарба ҷониби дарвозаи Сити заду 8 зарба аз он рост буд, фақат зарбаҳои рости бозингарони Ман-Сити ба самти дарвозаи Лутон 15 адад буданд. ҳама медонанд ки Пеп Гвардиола мисли ҳар сола охири мавсим ба ягон бечораву овора раҳм накарда ба қавли золимона ҳарифонро таги гур мекунад. Чунки дигарон аз хатогиҳои аввали мавсим агар дарс нагиранд, Пеп чунин иштибоҳҳоро дар охири мавсим такрор намекунад. 6 голи Ман-Сити ба дарвозаи Лутон танҳо 2 ҷавоб гирифт. Аз ин 6 голро 5 тааш Холланд заду, Кевин Де Брюйне 4 ассист кард. Яъне ба забони футболӣ пентатрики Холланд ва покери Кевин Де Брюйне аз ассист. Пирӯзии бузурги 6-2 ба нафи Пеп ва Сити бозам дигаронро ба ларза меорад. Челси бошад баъди бохти талхакафкунак аз кӯдакони клуб ахиран қарор кард ки дар ҷои Почетино одам биёбад. Онҳо аллакай таҷриба доранд ки мисли Поттер шанси зиёд додан ба мураббӣ ба чӣ бадбахтиҳо оварда мерасонад. Хай дар сурати ҷавоб додани Почетино пеш аз анҷоми мавсим танҳо як вариант аст ва ин ҳам даъвати муваққатии Лемпарди бекорхуҷаву бекормонда дар хона. Агар ба анъанаи ивазкунии мураббиён дар Челси нигоҳ кунем, ин кор вақти Абрамович сахт мода буд, вале он замон дақиқан эффект медод. Маурисио Почетино бошад 241-мин рӯз дар вазифа буданашро қайд мекунад ва баъди ин метавонад ҳар рӯз мисли сарбозони дар хизмат буда рӯз ҳисоб кунад. аз кори баъди Почетино ҳатто ҳисоб ҳам карданд ки мутахассиси аргентинӣ дар як бозӣ ба ҳисоби миёна 163 хол мегирад ва ин ҳам беҳтарин натиҷа аз замони Тухел аст. ӯ аз одаи кор дар дастаи топ баромада натавонист. Бояд ӯ дар дастаҳои ба мисли Тоттенхему, Аякс бошад ва он ҷо ба ҳузур корҳои бузурги худро анҷом диҳад. Дар дастаҳои топ ба ӯ вақти зиёд намедиҳанд. Челси бошад мавсими ҷорӣ аз миёни 20 даста он қадар мурдааст ки аз зинаи 11 ҳам боло баромад наметавонад. Боз бар зами ин имконияти ягонаи ҷоизагирӣ дар мавсимро бо дасти адаб ба кӯдакон медиҳад. Клопро хай агар охири мавсим бо гулу гулдаста гусел кунанд, Почетино бо чунин кораш шояд пеш аз мавсим бо 3-4 шапалоқ ва корҳои берун аз ахлоқ аз даста берун карда шавад. дар Манчестер Юнайтед бошад гап ҳамин ки бозингари таърифии марокашӣ Софиян Амрабад аз он ҷо меравад. Нимҳиматгари марокашӣ баъди ҷоми ҷаҳонии Қатар ки таоман истора шуда буд, баъди иҷораи яксола дар Манчестер хеле заиф шудааст. Воқеан ҳам МЮ намехоҳад ки баъди анҷоми иҷора ӯро харидорӣ кунад ва аз ин рӯ бозингар ба Фиорентина бармегардад. Ба фикрам дар Барса хурсандам ҳастанд ки як вақт ӯро нагирифтанд, зеро дар дастаи топ аллакай ӯ нишон дод ки ҳеҷ кас нест.
баромади худи Марокаш ҳам мисли паридани як оташак буду халос. чӣ қадаре ки мо аз муваффақияти онҳо хурсанд шуда бошем, вале дар ҷоми Африка онҳо ба нокомии сахт рӯбарӯ гардиданд. бозингарам худ мисли мунтахабаш як пайдо шуд ва бо ҳамин хомӯш гардид. бозингари 27-солаи марокашӣ ки аслан шаҳрвандии Нидерландияро дорад ва дар мактабҳои футболии ин кишвар тарбия дидааст, бояд ки дар Аврупо ба қавле фурор меовард. баъди рафтани Амрабад ба фикрам дар аввалин фурсат мегӯянд ки инҷо Тенхаг айбдор нест, зеро агар назди мураббии худӣ бозиятро ёфта натавонӣ, пас уқа футболбозам набудаӣ. вале худи Тенхагам чӣ тавре мебинем кабутари сафед набудааст. роҳбарони ЭМЮ на он қадар аз кораш розиянду баъди мағлубият дар майдони худи аз Фулхем бозам овозҳо атрофи мураббиёни дигар баланд мешаванд. бозам сари овардани Зидан гапҳо зиёданд. ҳарчанд мутахассиси фаронсавӣ нозам кунад, вале Манчестери сурхпӯшон то охир хирагӣ хоҳанд кард. нашраи Food Mercato менависад ки Зиданро овардан бозам мушкил мешавад ва ҳеҷ кас нафаҳмид ки чаро Зидан то ҳол ин қадар зиёд ноз мекунад. дигарон 2-3 моҳ истироҳат мекунанд ки ё пулашон тамом мешавад ё ки аз дамгирӣ безор мешаванд. ҳамоно аз пушти ягон пешниҳод ба самти ҷои кори нав мераванд. Зидан 2 сол мешавад баъди рафтан аз Реал дигар ягон пешниҳодро қабул намекунад. мунтахаби Фаронса мумкин ба 100 сол ҷои корат надиҳад, баъд интизор шуда аз дигар корҳо рӯй мегардонӣ. зеро дар Фаронса дигар чанд қадари Мбаппе аст, дешам натиҷаи нишон додан мегирад. хулас ки Зидан бояд дигар на баҳонаи забон кунаду на баҳонаи даҳон. он ҷоизҳои Реалро як тараф монда, бояд бо тимҳои дигар ҳам мардак будани худро нишон диҳад. ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.